маросими тантанавии ҷанбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонаи китоб аст дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид. Дар оғози чорабинӣ раиси комиссияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонаи китоб аст муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён баромад намуда изҳор дошт ки таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон баҳри баланд бардоштани завқи китобхонӣ тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, такмили захираи луғавӣ ва мусоидат дар рушди ҷаҳони маънавии тамоми сокинони мамлакат соли панҷум аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонаи китоб аст баргузор мегардад. Имсол озмуни мазкур аз рӯи 6 номинатсия адабиёти кӯдакон ва наврасон, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назм ва эҷоди наср баргузор гардид. ҳамин тариқ ҷанбасти натиҷаи озмун нишон дод ки иштирокдорони озмуни мазкур ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. Аз ҷумла Давлатов Ҷамшед, корманди муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз рӯи номинатсияи адабиёти муосир иштирок варзида сазовори ҷойи сем гардид. ман шод аз он ҳастам ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонаи китоб аст ширкат намудам ва сазовори ҷойи дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи ниҳоӣ яъне ҷойи сеюм гаштам. ва хушҳол аз онам ки дар фазои орому осудаи ин ватани нозанин ба сар мебарам ва шукрона мекунем ки чунин як пешвои оқилу доно дорем ки чунин озмунҳоро барои мо роҳандозӣ карданд ки мо ҷавонон ба корҳои беҳуда масалан андармон нашуда ҳамон вақтҳои холигӣ ба китобхонаҳо рафта илм омӯхта китобҳо мутолиа карда илмро аз бар намуда ва дар чунин озмунҳо ширкат варзем дар баробари оне ки мо ҳам илм меомӯзем китоб мутолиа мекунем боз низ сазовори ин ҳамин хел мукофотҳои пулӣ мегардем ки ин боз ҳам барои як болидагии рӯҳияи мо аст. иштирокчии дигари озмуни мазкур Салимзода Нозанин, хонандаи синфи 11-уми литсеи интернати президентӣ аз рӯи номинатсияи хондан ва азёд кардани адабиёти классики тоҷик иштирок варзида сазовори ҷойи дуюм гардид. дар озмуни фуруғи субҳидонаи китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва азёд кардани адабиёти классики тоҷик ҷойи дуюмро ишғол намудам ва ман чун пешвои муаззами миллатамон дар суханҳои худ қайд карданд китоб аст ки таърихи кӯҳанбунёди мо ганҷинаҳои тамаддуни башарӣ дурдонаҳои назмии ҳазорсолаи мо хирату заковати наслҳоро зинда нигоҳ медорад. иштирокчии дигари озмуни мазкур Шаропо Мафруза, хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Муъминобод аз рӯи номинатсияи адабиёти классики тоҷик иштирок варзида сазовори ҷойи аввал гардид. чуноне ки пешвои муаззами миллат мефармоянд нури дониш мардумро ба роҳи рост ҳидоят менамояд ва мо ҷавонон ин нурро дар дил ва замири худ ҷой дода роҳрав ва пайравони асили пешвои миллат ҳастем ва кӯшиш менамоем ки ба ин номи бузург арзанда бошем. мегӯянд китоб замири инсонро чунон равшан месозад ки метавонад некиро аз бадӣ сахтиро аз осонӣ ба осонӣ фарқ намояд ва ин аст ки насли наврас тасмим гирифтанд китобхон бошанд китобдӯст бошанд то ин ки тавонанд дар ҷомеа ҷои худро ёбанд. дар натиҷаи ниҳоӣ Шукрона Тоҳирӣ донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ғолиб ва барандаи шоҳҷоиза эълон гардид. сараввал миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам ва аз самими қалб тамоми он нафароне ки имрӯз дар ин саҳнаи сабзи хуррами баҳории чакангуна сазовори ҷоизаҳо гардиданд ва ҳамаи онҳое ки ширкаткунандаи озмуни мазкур дар соли равон буданд аз таҷаллигоҳи хуршеди ҳумоюнфар қабза нур барашон эҳдом месозам ва ин ғолибиятро ба тамоми он нафароне ки иштирок намуданд ва ба тамоми он нафароне ки дар роҳи китобхонӣ саҳм доштанд ва ба онҳое ки бароямон кӯмак карданд ба падару модарам ба аҳли хонадон дӯстон устодон эҳдом месозам.
дар охири маросими тантанавии ҷанбасти озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст барномаи рангини консертии пешниҳоди тамошобинон гардид.